донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ мутахассисони соҳаи техника ва технология ҷавобгӯ ба талаботи бозори меҳнатро омода менамояд. донишгоҳ маркази бонуфузи омодасозии мутахассисони баландихтисоси соҳаи нақлиёт, энергетика, сохтмон, мошинсозӣ, иқтисоду идора, барномасозӣ, технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ ва металлургия мебошад. донишҷӯёни факултети муштараки тоҷикистону беларус аз рӯи ихтисосҳои истифодаи дастгоҳу таҷҳизоти тиббӣ ва авиатсияи шаҳрвандӣ барои идомаи таҳсил ба шаҳри Минск фиристонда мешаванд. донишгоҳ дорои озмоишгоҳҳои тахассусӣ, китобхонаи илмию электронӣ, кафедраи ҳарбӣ, толдору майдончаҳои варзишӣ, ошхонаю хобгоҳҳои барҳаво ва дигар шароитҳои муосир мебошад. ихтисосҳои донишгоҳ дорои аккредитатсияи байналмилалӣ буда хатмкунандагон метавонанд дар давлатҳои Аврупо кору фаъолият намоянд. агар шумо хоҳед ки донишҳои замонавӣ ва технологияҳои муосиру инноватсиониро аз худ намуда дар амалисозии ҳадафҳои стратегии кишвари азизамон саҳмгузор бошед, донишгоҳи техникии тоҷикистонро интихоб намоед. рамзи донишгоҳ дар маркази миллии тестӣ 104. марҳамат ба донишгоҳи техникии тоҷикистон ба номи муҳаммад осимӣ.